рӯзатон бахайр ба шодии дӯстони азиз. Умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. Мо шукронаи худо созем, хубем. Инами кӯдакоро берун бировардам. Афтави гарма ки хушрӯ беҳтарин пагода. Буромадем берун. Ё шапка намондан. Гирья кардан намемонем гуфта. Ҳаво афтава ки хушрӯ. Хай буромадем. Иншалло ки аҷоя меравем. Айвал берес бормоно мегирем, баъд бега як ҷоя ягончи тайёр мекунем. Гудак бисурай изурая меқаки фақат берун мебурай ба мезуқа. Кам шамол омад. Элиф нарасам қума. Ина биё. Ай хона берун мегам вақте берун буромади фақат нидавол намедонам барои чӣ. Дӯстони азизу меҳрубони ман айвал берес немира заказ кардаги будум. Ман туказан чои 6 литра ина нав инами скотчи болоша шукойдум. Ҳозир мешукам намедонам чӣ хелай. Чӣ хел омадагиай, чӣ хел номадагиай, пачақ омадагиай ёки хушрӯ омадагиайша намедонам. Як ҷоя ина мекушоем. Баъд и бега насиб боша иншалло манту мекунем. Хушрӯ хай печондагӣ. Ҳар як чиш ҳозир мебурорумша. Инай хел буровардамша. Барои оилаи моро беҳтаринай. Барои ки якта доштем дар Тоҷикистон, вай калонай. Вай намедонам 10 литра боша, и 6 литрай. Ҳозир хай исмашам мекушом, бо нишон метем. И 4 та лист дора. О, дар Тоҷикистон будаги калонтар буд, вай 5 та лист дошта. Дӯстони азизу меҳрубон, ҳам упаковкаи хушрӯ ки ҳар якаш дар отдельный пакет печондагӣ. ина мехел бениҳоят маъқул шед. Марҳамат карда бихаред айвал берес. Насиб боша бега манту мекунем ака. Ай омадагимон манту кардагӣ набудем. Я бор ё ду бор манту аямо чойхона гирифта хӯрдагем. Тамом дӯстони азиз. Алиментиш хавси хушрӯ. Агар ҳам хеле чизо дар Фаберлик боша, ҳатман ки мо Фаберлик мехарем. Некем дар Фаберлик нестай. Ина мо айвал берес мехарем амира. Барои ки ҳамин чизи рӯзгорай, дӯстони азиз. Ҳамин чизи рӯзгора мо аги ҷое боша мехарем. Барои авай чӣ гуфтаниём? Касоне ки кор кардан мехоҳед дар компанияи Фаберлик, дар номерои болои экран буда бинависед. Ҳатман ки ҳар як шуморо ба кор қабул менамоем ва ҳозир боша ма ҳами пиёзша ба мо измиличители Фаберлик реза мекунам. Ма гӯшти реза кардагира чӣ да самбуса боша, чӣ да манту боша, чӣ да племени боша, да чизе набоша, ма гӯшти реза кардагира дӯст медорам. Барои вай гӯшта ба дастам реза мекунам майда майда. Ина мехел хай дӯстони азиз. Маъқул шед. Манту барои қипидан. дӯстони азизу меҳрубон, пиёзаро реза пуст кардам. ҳоли даи мегзаронам. чизи беҳтаринай наличи ҳастай дами каседами Россияй, наличи ҳастай дар Россия, дар Тоҷикистон хай наличи нестай. гӯшта ба дастам реза кардам. ана коли пиёзаро меандозам, майда мекунам, баъдан зуолама тунук мекунам. Зуолама гирифтам ба орд, ов, намак ва як дона тухм. 3 зуолачаи майда гирифтам, барое ки хумоноқи бисёре нестем. духтаракое ки чанд қабул дар канали мо набудед, бисёр мепурсед ки Соня хати Фарик шумо аз ваё ҷудо шудед? Не, мо аз ваё ҷудо шудагӣ нестем. Фарик дар Тоҷикистон мондагиай, Соня хати мо як ҷоя зиндагӣ кардастем. На дӯстони азизу меҳрубон, пиёзашро нигоҳ чӣ хел майда шид.
Виам боша переправаи фабрикаи. Андохтам анака ҳамаша якҷоя мекунам, камтарак равған када якҷоя мекунам, баъдан бо нишон метиҳам. Ана мехел салати мо тайёр шид. Ҳозир боша ака зуволама тунук мекунам, баъдан печондана сар мекунем. Дӯстони азизу меҳрубон, ман печондум, мондум. Ҳозир иншалло якта хонума мекунам. 3 листаш манту, 1 листаш хонума. Дӯстони азизу меҳрубон, мантуи ма тайёр шид. Гудакота кашидам, бениҳоят хуб хӯрдан. Анаки нав намози шом шудед, ман мегирам мехӯрам. Кадоме хӯрдаеса иштиҳои таом? Ба мо ҳам иштиҳои таом. Инҷо дана тезак, чакка.